Баъзе одамо отала мегӯянд. Халқи Шурободӣ чиш мега? Оталаи бирида. Халқи наи Тардаш чиш мега? Отала. Мо мардум оши бирида мегӯем. Халқи Кӯҳистон. Халқи Айлоқем. Мешавад. Дигар чӣ накунем. Бас шакара? Шакар ғафс. Ина марҳамат, бишинед. Оталаи Оталаи наврӯзӣ. Оши биридаи мо тайёр шид. Чанд дақиқа тайёр шид? Лабай. Чанд дақиқа тайёр шид? Аллакай тайёрай? О, 10-15 минута ина. 10 минута тайёр шид. Отала. Алов шабат чӣ мегирем? О, ози аловша мегирем. Нагиремш, таъриф мешавад. О. Ина мегирем. Дар фасли баҳор фақат отала, дангича, сумана, далда. Далда, ҳама чиза мекунанд калонои мо. Инам як меъёри муайян дора ҳозир ами? О, ира фақат баҳор да мехӯри, алафҳои савз мебӯянд дар вақти Кадом алафҳо инами оталаи шумо? Худина, какутия, санила, шиника, о че, бубанака, нахыташ дохтем, инами ҳама алафҳои баҳорӣ. Бо чӣ мехостем ки боша дигар чизо? Бо дуғш медозем, ина қатиқ дар декол, дар таваххо мевардорем, қатиқ мекунем, намети мардум мехӯрад. И таоми парҳезӣ ая? Тамоми парезӣ аёва барои парезиё. Ягон дардам даво ҳаст? Ба ҳамаи дарди давоа. Кадом дарда мисол? Инами одамо домана мешидан, вақто талашон мекарданд, касалонам тав мекард, мефтан меда талашон кунем, бихӯранд. Шира? Шира ҳайёва. Грипп? Барои грипп, барои ҳама чиз фоида дорад. Хуб. Ина баъд оби хунукш мерезем, ки начаспо таламон, нареза. На ова. Намак шабат шакар. А чӣ ба мековаш бисёр худам ина чӯқати? Начаспан, ами зуволаи духтагимо начаспа меге. Барои начаспидан мекоҳам. Ай хеле мешавад ки бучаспа? О, агар рӯбарӯ ки дохтиш, накофтиш, мечаспо тала. И сифати отала безеб. О, сифаташ безеб мета. Ай кофтиш, на зувола танак мешава, ҳамаш сифаташ хушрӯ меояд. О, ина оталаи мо тайёр шид, марҳамат. Оталаи бридаи мо тайёр шид. Э, Фирӯза, бугу табаққура биёрам, ба занакура, ин мардакуда баран. Ина оталаи се барг, се нахыт, се зувола, ина марҳамат. Кадоми мешина, бишина. Пас мешина, ина бишина ку отала бихӯр. Отала хӯр, биё.